салом дӯстон, ин ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комент Шоу ҳастам. Ба нафароне ки моро нав мебинанд тавсия медиҳем ки ба канали YouTube дохил шуда ҳамаи барномаҳои моро пурра бубинанд. Агар порчаҳои барнома лозим бошад, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ суроғае дар экран бударо ҷустуҷӯ кунед ва албатта моро пайдо хоҳед кард. дӯстон, аниқ фаромӯш накардед ки дар ҳафтаи гузашта мо рӯзи артиши миллиро ки дар миёни мардум ҳамчун рӯзи мардҳо низ маъмул аст ҷашн гирифтем. ростӣ ман агар гӯям ки ба мо занҳо ҷиробу хамираи дандоншӯӣ доданд, шояд барои занҳо чандон писанд наояд, вале биёед бубинем ки худи мардҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ мегӯянд. дар як гурӯҳи фейсбукӣ миёни корбарон гуфта шудааст ки мардҳо дар шаҳр акси тӯҳфаатонро гузоред. он ҷо шарҳи бисёре буд. аз ин рӯ биёед мебинем ки мардум чӣ аксеро гузоштаанд. дар аввалин шаҳр нафаре аксеро гузоштааст ки чун анъана мардҳо онро дар рӯзи 23 феврал ҳамчун тӯҳфа мегиранд. баъди дидани аксе дар шарҳи баъдӣ ман эҳсос кардам ки тӯҳфа ба мардҳо аз худи онҳо вобаста аст. масалан ба гуфтаи нафаре аз корбарон дар ин рӯз ба ӯ чунин мошин тӯҳфа карданд. беҳтарин, лекин дар идома дурӯғи ӯ ошкор шуд, зеро дар ҷавоб дигаре навиштааст ки акнун картинка ё тасвире аз интернетро нагузоред. соҳиби акс ҳам ҷудо марди ҳозир ҷавоб будааст. мисли ҳамон масал ки оқибати некибадӣ навиштааст ки ман обрӯи шумо занҳоро бардошта истодам. дар миёни шаҳрнависон корбаре бо номи Мавҷуда Ҳамидова қиссаи рӯзи иди мардҳоро нақл карда навиштааст ки ба шавҳараш пешниҳод кардааст то ба сайру гашт бароянд ва якбора тӯҳфа бигиранд. аммо дар ҷавоб шавҳараш гуфтааст ки ҳамин рӯз бо ман тамоман гап назанӣ бароям беҳтарин тӯҳфа аст. Мавҷуда Ҳамидова аз бими рӯзи 8 март ба даҳон об гирифта як рӯз нишастааст. Ғолиб Мусаев, як блогери тоҷик, баъд аз гузашти рӯзи мардҳо дар як навор нишон додааст ки одатан ба ӯ чӣ тӯҳфа кардаанд. азизон, рости ин ҳама шӯхӣ буд. занҳои азиз, шумо барои мо беҳтарин тӯҳфа ҳастед, зеро шумо модар, шумо ҳамсар ва шумо хоҳарони мо мебошед. ва агар касе аз мардҳо чунин нафаронро дорад, бовар дорам ки барояш дигар аз ин гуна тӯҳфа арзишманде нест.